миллатҳои мутамаддини ҷаҳон аз роҳи созандагию бунёдкорӣ тавонистаанд ки сатҳу сифати зиндагии хешро тағйир дода ба саодату шарофати инсонӣ бирасанд. пеш аз ҳама бо шинохти дақиқи илмӣ аз падидаву ҳодисаҳо ва равандҳои дар табиату олами ҳастӣ ба вуҷуд оянда маншаъ мегиранд. дар ин раванд имрӯз бе илму инноватсия, технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ ва ташаккули ҷаҳонбинии техникӣ қадаме ба пеш гузоштан ғайриимкон аст. миллати тоҷик ҳамчун миллати кӯҳантамаддун ва дорои ҷомеаи мустақилу баробарҳуқуқ аз равандҳои муосир дар канор будан наметавонад. аз ин рӯ ҷиҳати рушди соҳаҳои мухталиф аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ карда мешаванд ки аз ҷумлаи онҳо дар самти илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, бисолаи омӯзиши ин фанҳо дар давоми солҳои 2020-2040 ва озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат василаи татбиқи амалии барномаҳои ин 20 сола дар соҳаи маориф мебошад. рӯзи 17 ноябр даври ҷанбастии ин озмун дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон оғоз гардид ки дар он довталабони ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ хат гирифта бо як шӯрушавқ ва омодагии ҷиддӣ иштирок намуданд. Бинандагони гиромӣ, ҳоло мо дар факултети механикаю математикаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва дар назди аудиторияҳое қарор дорем ки дар ин ҷо даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор мегардад. албатта ҳамаи он нафароне ки барои иштирок дар даври ҷанбастӣ аз даври шаҳрӣ гузаштанд, яъне аз марҳилаи сеюм имрӯз дар ин ҷо ҷамъ омаданд. воқеан озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат василаи муассири рушди тафаккури техникӣ, дарёфти ихтироъкорону навоварони ҷавон, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, таваҷҷӯҳи қишрҳои гуногуни ҷомеа, махсусан ҷавонон ба фанҳои дақиқ, ворид намудани дастовардҳои илмӣ ба истеҳсолот ва суръат бахшидан ба рафти ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии мамлакат маҳсуб мешавад. бо ифтикори пешвои миллат, асосизои сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз як озмуни дигар эълон гардид ки бо номи илм фуруғи маърифат аст. ин озмун аз 7 номинатсия иборат аст. номинатсияи мо технологияи иттилоотӣ аст. ҳам донишҷӯён ва ҳам хонандагони мактаб, литсей ва гимназия иштирок мекунанд. давраи амалӣ гӯима мешавад, барои он ки 5 масъала мо пешниҳод кардагӣ ҳастем. 5 масъала ҳам донишҷӯён, ҳам довталабон дар компютер барномаҳошонро менависанд ва мо аз рӯи тестҳое ки пешниҳод шудааст, аз рӯи ҳамон тестҳо тафтиш мекунем ва аз рӯи ҳамон тестҳо мо холгузорӣ мекунем. назария ҳамчун назариявӣ мепурсем, саволу ҷавоб мешавад. аз рӯи ҳар як саволҳо холҳои муайян дар низомнома пешбинӣ шудааст, холҳои муайянро мегузорем. барои хонандагон 5 масъала ҳам ба забони тоҷикӣ ва ҳам ба забони русӣ пешниҳод карда мешавад. бояд довталабон ин масъалаҳоро дар компиляторҳои барномавӣ сохта мо онро аз рӯи тестҳо тафтиш менамоем. хонандагон дар 80% номинатсияи технологияи иттилоотӣ ин амалия буда, онҳо масъаларо ҳал мекунанд ва 20%-аш аз рӯи саволу ҷавобҳо аз фанҳои барномасозӣ ки дар низомнома пешниҳод шудааст бояд ҷавоб дода тавонанд. зимни мусоҳиба иштирокчиён изҳор доштанд ки ҳарчанд пеш аз ворид гардидан ба синфхонаҳои имтиҳонӣ як эҳсосу ҳаяҷон онҳоро фаро гирифтааст, аммо кӯшиш хоҳанд кард ки ин номавзунии набзи рӯҳияи худро бо иродаи матин ва донишҳои аз барнамудаашон дар рафти омодагӣ ба озмун ва таҷрибаҳое ки дар давраҳои қаблӣ ҳосил шудаанд бартараф намуда ба саволҳо ва мисолҳои додашуда пурра ва дақиқ посух гӯянд. ман ба мисли ҳар як иштирокчӣ каме ҳам бошад дар дил ҳаяҷоне дорам, вале ман аз таҳти дил кӯшиш мекунам ки ин ҳаяҷонро аз дили худ берун созам ва бо тафаккури тозаву равон ба озмун дохил шавам ва сазовори ҷои намоён шавам. албатта дар баробари ман дигар иштирокчиён низ тайёрӣ дидаанд, бо низомнома шинос ҳастанд ва ман умедворам ки он омодагӣ ки ман дар тӯли 3-4 моҳи охир омодагӣ дидаам, он ба ман кӯмак медиҳад. албатта ба истисод додашта истодам, лекин ман бо тайёрӣ ҷиддӣ омадам ба озмун ва умедворам ки сазовори ҷои аввал мегардам. ба ҳама муваффақият мехоҳам ва мегӯянд ки майдон аз далер аст. ҳар кас донишу маҳорати худро нишон медиҳад ва албатта мувофиқиан сазовори ҷой мегардад.
озмун хеле хуб рафта истодааст. Дар факултети механик математика донишгоҳи миллӣ рафта истодааст. Ҳамаи компютерҳо, синфхонаҳо бо таҷҳизотҳо муҷаҳҳазанд. Ягон проблема, мушкили танқисӣ нест. Ҳамаи аъзоёни комиссия дар корҳои худ нишастаанд ва ба саволҳое ки аз тарафи донишҷӯён ва мактабхонаҳо савол мешаванд, онҳо пуррагӣ ба пуррагӣ мефаҳмонанд ё ҷавоб медиҳанд. дар даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат аз номинатсияи технологияи иттилоотӣ 32 хонанда аз тамоми сатҳи ҷумҳурӣ ва 14 донишҷӯ аз муассисаҳои таҳсилоти олӣ ки дар маҷмӯъ 46 нафарро ташкил медиҳанд иштирок намуданд. бинандагони гиромӣ, ҳоло мо дар синфхонае қарор дорем ки дар ин ҷо даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар номинатсияи технологияи информатсионӣ баргузор мегардад. ҳоло бо Парвиз Мирзоев, иштирокчи довталаб аз ноҳияи Варзоб суҳбат меорем ва мефаҳмем ки Парвиз Мирзоев пеш аз ворид шудан ба синфхонаи имтиҳонотӣ чӣ гуна рӯҳия дорад? ман пеш аз омадан дар ин ҷо хеле китоб хондам, хеле дар интернет ҳар хел масъалаҳоро гирифта ҳал карда ва ба худ бовар дорам ва кам дар ҳаяҷон ҳастам, барое ки намедонам чӣ мешавад. барои иштирок дар даври ҷанбастӣ барои шумо муваффақият мехоҳем. дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар даври чорум иштирок менамоям. даври ҷанбастии озмуни илм фуруғи маърифат баргузор гардидааст ва ман бо тайёрии ҷиддӣ дар ин озмун иштирок мекунам ва мехоҳам сазовори ҷои намоён гардам. раванди баргузории озмун хеле шаффоф ва ошкоро сурат гирифт, тавре ки мебинед донишҷӯён дар компютерҳо аз номинатсияи технологияи иттилоотӣ кори амалӣ карда истоданд. пас аз ҳалли мавзӯъҳо ва масъалаҳои додашуда ҳар кадоми онҳо ба таври алоҳидагӣ якҷоя бо омӯзгороне ки ҳамчун назораткунанда ва довари озмун пешбарӣ шуданд, натиҷаи кори иштирокчиён санҷида мешаванд. донишҷӯён аз дастгириҳои роҳбарияти олии давлату ҳукумат изҳори хушнудӣ намуда, донишҳои фарогирифтаашонро баҳри ободӣ ва пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол сафарбар намоянд. бо истифода аз фурсати муносиб мехоҳам арзи миннатдории хешро аввалан ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён созам. мо ҷавонон ояндаи миллатем. аз ин рӯ қавл медиҳем ки баҳри гулгулшукуфии ватани азизамон Тоҷикистон бо дастовардҳои худ саҳмгузор мешавем. ин диёри Тоҷикистони ман аст. модари дилбанду ҷонони ман аст. Тоҷикистон нури чашмони ман аст. ҳастии ман, фахри ман, шони ман аст. ҳайати эҷодии рӯзномаи озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат рафти баргузории озмунро аз номинатсияи технологияи иттилоотӣ ба таври муфассал то ба поён расидани рафти ба мисолҳову масъалаҳову саволҳо посух гуфтани иштирокчиён сабт намуд. ҳоло дар навор марҳилаи тафтиши натиҷаи кори иштирокчиён рафта истодааст. ҳайати ҳакамон бошанд дар ин хусус чунин назар доранд. дар ҷараёни озмун маълум гардид ки 32 нафар хонандагон аз шаҳрноҳияҳо кишвар, 14 нафар донишҷӯёни донишгоҳҳои олии кишвар иштирок карданд ки ҳоло натиҷаи озмун идома дорад. дар арафаи санҷиш қарор доранд ҳар як хонанда, ҳар як донишҷӯи олии кишвар. илм охир надорад, ҳар як кас инҷа шарт барои гирифтани ҷой нест, барои санҷиши савияи дониши ҳар як хонанда, ҳар як донишҷӯ мебошад. ҳар як донишҷӯ, ҳар як хонанда қувваву донишу малакаву маҳорати худро санҷида истодааст. санҷиш дар як фазои хуб, ором, фазои шаффоф, ҳар як донишҷӯе ки имрӯз озмун ё ки он супорише ки аз тарафи доварон дода шуд дар назди оинаи нилгун, дар назди ҳайати ҳакамон, дар назди худи донишҷӯ кораш санҷида мешавад, дар назди худаш баҳош гузошта мешавад. аз ин номинатсия дида мешавад ки хонандагон лаёқати хуб доранд, донишҷӯён лаёқати хуб доранд. фаҳмида мешавад ки устодон дар ҳамин самт бо хонандагону донишҷӯён корро нағз баромонданд. дар даври ҷумҳуриявии озмуни илм фуруғи маърифат аз рӯи номинатсияи технологияи иттилоотӣ қарор дорад ва дар аввал албатта ки маро эҳсоси ҳаяҷон фаро гирифта буд, вале баъд аз оне ки ман яъне ба охирҳо ё ин ки гӯем дар мобайнҳои яъне имтиҳон будам, аллакай мутобиқ шудам ба имтиҳоне ки гузашта истода буд
ва ман аз кори доварон куллан розӣ ҳастам, барои он ки ҳамаи чиз аз рӯи адолат гузашт ва ман ин чизро ҳангоми ин озмун пайхас кардам. Ва акнун ин озмун барои ман чӣ бахшид? Ин озмун барои ман шавқи зиёд барои омӯхтани фанҳои дақиқро дар ман бедор кард. Ва дар оянда ман кӯшиш мекунам ки дар ҳамин гуна озмунҳо бештар ва бештар иштирок кунам. Ва ин гуна озмунҳо барои мо насли наврас ва ҷавонон бениҳоят фоидаи хуб дорад. моро аз ҷиҳати маънавӣ бой мегардонад. Бинобар ҳамин сабаб ҳам агар ки ҳамаи ҷавонон ва наврасон ба омӯзиши илмҳои дақиқ машғул шаванд, албатта ки онҳо бо як ҷаҳони нав шинос мешаванд ва давлати мо низ пеш меравад ва мо ба ҳадафи чорум, яъне санъатикунонии стратегии мамлакат албатта ки ба ин чиз ноил мешавем. бинандагони гиромӣ, тавре ки иттилоъ додем, донишҷӯён довталабоне ки дар аудиторияе ки барои гузаронидани даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии илму-фурӯғи маърифат омода шуда буданд, иштирок карданд ва қисми амалии озмунро ки тибқи муқаррароти озмун 80% амалӣ ташкил медиҳад, имрӯз 80% корҳои худро дар компютерҳо иҷро карданд ва ҳоло бошад дар синфхона рафти санҷиши кори иштирокчиёни озмун ҳамроҳ бо устодон ва ҳайати ҳакамон рафта истодааст. қисми назариявии озмуни ҷумҳуриявии илм-фурӯғи маърифат аз номинатсияи технологияи иттилоотӣ ки 20% ҳаҷми умумии кори муқарраргардидаро дар ин номинатсия ташкил медиҳад, идома дорад. Аз рафти баргузории озмун дар ин қисмат шуморо ошно хоҳем кард.